Нигина Амонқулова овозхони шинохтаи тоҷик суруди машҳури солҳои охир дар минтақаи Помирро бозхонӣ карда, ҳафтаи равон онро дигар бора вирди забонҳо кардааст. Салом бинандагони Хабар ТЖ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. суруди Маринес дар иҷрои Амонқулова ҳафтаи равон нашр шуда, даҳҳо ҳазор нафар онро гӯш карда писандиданд. Амонқулова бо забони шуғунӣ месарояд фук ринесат илтимос феф гапен Маринес фук ринесат илтимос феф хабен Маринес устатем рӯзо аз ту хез тар ига ҷоят тар ига макун илтимосум веф мо хатен мабинес ки тарҷумааш ба тоҷикӣ ҳамаро фаромӯш кунӣ ҳам илтимос он гапҳоямро ёддор ҳамаро фаромӯш кунӣ гар он шабҳоро аз хотир набарор рӯзе меравам ба дигар ҷою макон лек илтимос намоҳаямро нигоҳдор мебошад. ӯ дар идома савол мегузорад ки уста чирт хо нозум уста чирт хо розум уста чирт дигар хо хатен бозум дигар ба кӣ менозам роз мегӯям барои кӣ дигар намоҳо мефиристам. зимистон низ навжид яд баҳор хо ҷонум чуд то чат хӯрад зор устатем рӯзо аз то хиз тар ига ҷоят тар ига макун илтимосум мо дил малк лол суруд аст. нигина Амонқулова дар идома бо оҳанги дигари базми мардум меомезаду ба забони тоҷикӣ дар бораи мастию пайрастӣ ва ҳиҷрону васли ёрон месарояд. суруди Маринесро ки нигина бозхонӣ кард соли 2017 Ширинмоҳ Ниҳолова хонда буд ва таи солҳои аз ҷумлаи сурудҳои машҳур дар ВМКБ ба шумор мерафт. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман нависед ки барои чӣ суруди Маринесро дубора хонда шуд. нигина Амонқулова ва хеле хушрӯ мехонад ин сурудро.